ҳамдиёрони азиз салому алайкум. 12 сентябри соли 2024 мебошад. Қарор дорем дар шаҳри Хорух дар хонаи бародарамон Толиб Шоҳ. Толиб Шоҳ, салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи Ангур ва Боғ. Манам хонаи шумо меҳмон шудем. Раҳмат. Раҳмат. пайванде ки шумо дар хонаи ман кардаед аллакай қадаш 1 метр шудааст. раҳмат ба шумо. мо ҳозир мехоҳем дар бораи ҳамин дар Хорух ки ин қадар баланд аст кишоварзии шумо як-ду навор кунем. навора сар мекунем аз сабзикории шумо. ҳамин бораи ҳамин сабзӣ гап занед. Кани биед ин сабзӣ чӣ сабзӣ аст? Аз куҷо овардед? Тухмаш чи аст? Кани биед. Тухми аз Корея. Аз Корея? ҳамин сол инҳоро коридам. Ки овард? Як ҷурам кишоварз. Ӯ Корея рафт, ин тухморо аз Корея. Ин сабзӣ зард аст ку? Ин сабзӣ зард аст. Кореяда сабзӣ зард мехӯранд? Устод зиёдташ ӯро исфара рафтан чи боло? ман рости гап Корея нарафтам, ҷопон рафтам. ҷопонҳо зиёда ҳамн сабзии зард истифода мекунанд. ҷопониҳо ҳа? Мегӯян донашон витамини зиёд аст. Барабай ҳамн исфарачо пухтан ки сабзии зард мехӯранд, қадар пухтан. Ина нашона мош. Ҳоло ин моҳи сентябр. ина кай коридед? Я моҳи май коридам. Моҳи май. Моҳи охири октябр ина мекунам. ин то хунукӣ меистад. То хунукӣ -5 дараҷа хунукӣ бошад, то -8 ин ягон чиз намешавад. ҳамин аз сабзии сурх чӣ фарқият дорад? Аввалои ноябр мекунам. ин нисбат ба хунукӣ тобовар аст. Сабзии зард. Ин сол ман коридам. Як чи фақат. Як палак мо мегем. Ин ҳозир сета. се ҷӯяк. Се ҷӯяк шинондам, се ҷӯяк. ҳам қадар зи шинондед? Кани бо ҳамҷо як канед бо чӣ қадар мебурад? Ина тоқа накардам. Ина бо тоқа мекардам. Ина як. Тоқа накардед ку? бениҳоят нақс шудагӣ. бениҳоят нақс шудагӣ. офарин ба шумо. Толиб Шоҳ, шумо худтон илми кишоварзӣ доред? Росто ман муони кишоварзӣ, муони сардор росати кишоварзӣ кор кардам. Як 5 сол. таҷрибаи зиёд дорам. Ва шавқ зиёд дорам. шавқи зиёд. асосан шавқ. ҳам шавқ бошад мешавад. ҳамдиёрони азиз мана дидед дар Хорух сабзӣ бениҳоят ҳам қадар сабзӣ мешавад ки бозор бароварда фурӯшед агар мешавад. агар замин бисёр бошад, бисёр кунед фурӯши бозорда мешавад, а? Албатта. раҳмат ба шумо. Кани анами ҳандалакаото нишон диҳед. Мана ҳандалакам коридед. Як аз замин чинед кани ягонта пухтагиашро. мана бинед ки ҳандалакам коридааст. алака пухтагии ин ҳандалакҳо Ин дарасидааст. нарасидааст оли. Нарасидааст. инаш чи? расидааст. хай чинед якташо ҳоли мехӯрем. мана ҳамдиёрони азиз дар Хорух ҳандалакам мешудааст. Бодринг коридам. бодринг дар куҷо коридед? Ина бодринг. бодринга хӯрдед, алака тамом кардед. Ҳоли сина. ҳоли будааст. ана ҳолизи мо як дигар кор мекунем. мо аз худи гармшашма омадем, шикамамон гӯшна. ана ҳамин картошкаҳои шумо меканему, картошка бирён мекунем. Мешавад? Кани як картошка, як буташа кани чӣ хел шудааст? не, як бутаи хушушаш кинед ки бо кани канед амина. чанд картошка мебурояд кани? якта буромад алака. якта канед. биед, ман навор гирифта шудем, биед. дутта. Ина навор мекарди хуб мешуд ки бифаҳмам ки навор касодем, биед. оҳо. 6 7 гиред ин тараф. 8 ин картошка шумо бутун шинонда будед ё бурида? Не, бутун. бутун. Картошка нави Аладдин аст. Аладдин? Картошка нави Аладдин. бениҳоят нағз будааст. сурх. ҳамдиёрони азиз, агар инҳоро мо 100 грамми ҳисоб кунем, лекин аз 100 грамм зиёда аст. 7 дона 700 грамм ҳисоб кунем. 700 грамм ҳисоб кунем аз як картошка. ана вайш дигар сорку? Кани вайша канед? ин Пикассо аст. Пикассо картошка бо маза аст. Кани гиред ва бисёр мебандад. гирифта инҷа тиед. инҷа монед ахо. дутта, сета. вайш камтар бас аст. як такайт амина. Пикассо бисёр мебандад одаму. майда шудааст.
اینا مایده خب به هر حال داره ما تابستون استعمال میکنیم برای همین آه چیدا میخریم برای همین فهمو کنده با میخورید در لواش همدورون عزیز انا این دهخونی تولید شو در شهر خوروغ دیده تماشا کرده چه دهخونی زور کردگی این مردک من با یک دیگه کاتشکا میکند ای انا اینش زور شده است دیدید کنی دوتا سه چهار تا پنج تا شش تا کنی بینید 6 تا کارتوشکی کلان بستگی یک تا کارتوشکاش خیلی بینه نقص این کارتوشکا وزوید ما خدا خواهد پوست کرده میخوریم بیرون کرده همدورون عزیز وای کبوت چی است وای بردارید او میوه کبوت چی است انا وای تربوز است می ای تربوز هنوز تربوز است تربوز رو نور آینده میکنیم انا کارتوشکا پروری و سبزی پروری تولید شو در پناه خدا باشید طالب جان دست شما در نبیند در خوروق در انا همین خیل مبانی که های آسمان بوس شما که همین خیل کار میکنید یا جهان تشکر به شما خوش آمدید استاد رحمت